ассалому алайкум тамошобинони арҷманд. барномаи милитсия хабар медиҳад боз аз фаъолияти милитсияи суғд дар самти ошкор ва пешгирии кирдорҳои ҷиноятӣ ва ҳуқуқвайронкунӣ маълумот дода шуморо ба риояи қонун даъват менамояд. ҳарчӣ ки дар барнома манзур мегардад ҳадаф баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон ва ҳидоят ба росткориву аъмоли шоиста аст. имрӯз дар барнома тамошо кунед. сардори шӯъбаи корхонаи ба қайдгирии молу мулки ғайриманқул пора талаб намуда ба даст афтод. боздошти қочоқчиёни нӯшокии нерӯбахши гарила дар шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд. спитамен ҳамин платина горни қишлоқ ҷамъ карда будем. қаллобӣ бо ваъдаи корбудкунӣ. ваъда кардам ки шаyd чӣ номад гифтам ки кор мекунам чӣ мекунам гуфта ҳамин пула гифтаму 1000 сомон бармегардам. телефоншоно гифтам гам мезанам гуфтаму мондаму рафтам. ду хонанда ва як омӯзгори мактаб талаботи қонуни танзимро риоя накарданд. дуздии ҷавоҳирот аз манзилҳои истиқоматӣ дар ноҳияи бобоҷон ғафуров. ҳалқичи духтарча майдаштаги буд алишкара ҳамон истодагӣ буд нест гуфтам давида онда инҷанги бена инҷаам нест. фурӯшандаи воситаи нашадор ба мақсад нарасид. оқибат ҳамин кори намед ҳамин кор шаймонам ба ягон каси кора намехоҳам.